ҳунармандони театр ва лухтаксозони театр шинос шудам. дидам ки дар ин ҷо бисёр як касби аҷоибот барои ман. дидам оҳиста оҳиста ҳамин меҳри лухтаксозӣ дар дили ман ҷӯшиду. ман ҳунарманд нею ҳамчун лухтаксоз дар ҳамин театр кор ва фаъолият дорам. ҳастанд давлатҳое ки мисол пешрафтаанд дар бораи театр, дар бораи фарҳанг пешрафтаану, лекин агар мо дар театрмон ҳаҷияти лухтаксозӣ дар ҷои аввал ҳам набошем, дар ҷои сеюм, чорум қарор дорем, ҳозира яъне аз технология. ин лухтакҳое ки мо барои саҳна омода мекунем аз чӯб, аз сим, аз коғаз ва аз ширеш истифода мешавад. ҳозир ҳамин лухтаке ки дар дасти ман аст, ин номаш яъне ба забони русӣ мегӯянд трасивой. Трасивой маънои оно дорад ки яъне ки дастҳои лухтак бо симҳои дароз яъне ба ҳаракат дароварда мешаванд. ин лухтаки ман ҳозир механикаи даруни сари ҳам чашмаш кушода мешавад, ҳам даҳонаш кушода мешавад ки дар процесси намоиш иро ҳунармандон ба ҳамин тавр истифода мебаранд. дар барнома бо ҳамроҳии ман мебошад Азизҷон ва Лола. хуш омадед ба барномаи вақти хониш. Ташаккур. Азизҷон, Лабай. агар ранги сурху кабудро омехта кунем, чӣ гуна ранг ҳосил мешавад? Ранги бунафш. офарин Азизҷон. агар ранги сафеду сурхро омехта кунем, чӣ гуна ранг? Гулобӣ. офарин Азизҷон, ҳамаро ту медонӣ. лухтаксозӣ он қадар кори осон нест, душвориҳои зиёдро талаб мекунад. аз ҳамин сабаб бошад намедонам, чунки чандин шогирдо тайёр кардам, дар ин соҳа кор накардам, дар дигар соҳа рафта кор ва фаъолият дорам.